дандонҳо ташаккулоти устухонӣ дар даҳони инсон ҳастанд, ки барои коркарди аввалияи ғизо хизмат мекунанд. дандонҳо асосан аз дентин ва пулпа иборат буда, аз берун бо сири дандон пӯшида шудаанд. онҳо аз бофтаҳои махсус сохта шуда, дастгоҳи асаб, рагҳои хунгард ва лимфавии худро доранд. ҳар як дандон шакл ва сохтори хос дошта, дар қатори дандонҳо мавқеи муайянро ишғол мекунад. одатан одам аз 28 то 32 дандон дорад ва онҳо аз дандонҳои ширӣ ва дандонҳои доимӣ иборатанд. дандонҳои ширӣ тадриҷан ба дандонҳои доимӣ иваз мегарданд. ҳангоми риоя накардани якчанд қоидаҳои гигиенӣ ва беҳдоштӣ, дандонҳо ба бемориҳо гирифтор мешаванд. бемориҳои пардаи лобӣ, коки даҳон, ин илтиҳоби милки дандон мебошад, пародонтит мебошад, пародонтоз мебошад. сабаби пайдошавии ин бемориҳо ин дар ҳар як вақти муайян нашустани дандонҳо мебошад. нағз назорат накардани дандонҳо. бояд амин мардум беморон дар як шабонарӯз 2 маротиба дандонҳоро шӯянд. барои табобати ин беморон мо тавсия медиҳем аз хамираҳои растанидор истифода баранд, ки зеро ин илтиҳоби милки дандонро бартараф месозад. сабаби асосии бемориҳои дандон фаъолияти бактерияҳо мебошад, ки боиси ба вуҷуд омадани кариес мегардад. дар баробар ин омилҳои дигаре ҳастанд, ки ба солимии муҳити даҳон таъсир мерасонанд. аз ҷумла патологияҳои ирсӣ ва генетикӣ, сифати оби нӯшокӣ, экологияи муҳити шаҳр, истеъмоли ғизои номувофиқ, фаъолияти касбӣ. дар даҳон равандҳои зиёди кимиёвӣ мавҷуданд, ки сири дандонро фарсуда мекунанд. дар зери таъсири ғизои дорои рангҳо ё кислотаҳо, инчунин маводи тозакунанда, минерализатсияи муқаррарии дандонҳо вайрон мешавад. патологияи сохтори эндокринии инсон ва кор дар соҳаҳои хатарнок омилҳои иловагии номусоиди ба вуҷудоварандаи раванди вайроншавии дандонҳо мебошанд. дар бисёр маврид дар кӯдакони хурдсол бемориҳои дандон ба мушоҳида мерасанд, ки сабабҳои худро доранд. ин духтарча падарашон овардан барои табобати эстетикӣ, яъне ки дандони пешош кир хӯрда шуда ба кариес сабаб шудагӣ. ҳозир мо духтарча табобат мекунем, парма мекунем, тоза мекунем, ба пуркартҳои мо доимӣ мемондем, баъд реставратсия мекунем ин духтарчая. кариес як раванди мураккаби оҳиста оҳиста давомкунандаи патологӣ буда, дар бофтаҳои сахти дандон ба вуҷуд меояд ва дар натиҷаи таъсири мураккаби омилҳои номусоиди берунӣ ва дохилӣ рушд мекунад. дар марҳилаи ибтидоии пайдоиш, кариес бо камшавии минералҳои қисми ғайриорганикӣ сирдор ва вайроншавии матрисаи органикии он, ки як моддаи байниҳуҷайравии бофтаи устухон бо консентратсияи баланди намакҳои калтсӣ мебошад, тавсиф мешавад. дар ниҳояти кор ин ба вайрон шудани бофтаҳои сахти дандон бо пайдоиши сурохӣ дар дентин ва дар сурати табобат накардан ба пайдоиши мушкилоти илтиҳобии пулпа ва пародонт оварда мерасонад. пулпа бофтаи пайвандкунандаи нахдори фуҷур, ки холигии дандонро пур мекунад ва шумораи зиёди нахҳои асаб, рагҳои хун ва лимфа дорад мебошад. яке аз бемориҳои пардаи лобӣ, коки даҳон мебошад, ин дар дандонҳо бисёртар мушоҳида мешавад. ин кариес мебошад, ки ин кариес ин процесси патологӣ буда дар натиҷаи вайрон шудани минералҳо ва бофтаҳои сахти дандон, ки дар зери таъсири кислотаҳои органикӣ ва микроорганизмҳои чирки рӯи дандонро ба амал меояд ва ба вуҷуд меояд. ин кариес бисёртар дар ҳама мавридҳо пайдо шудааст ва мушоҳида мешавад дар байни ҷомеа. ва яке аз сабабҳои ин беморӣ пайдо шудан ба мардум ин бисёртар истеъмол кардани карбогидратҳо, шириниҳо, инҳо мебошад. кариес маъмултарин бемории дандонҳои инсон буда, дар айёми кӯдакӣ дар байни бемориҳои музмин ҷойи аввалро ишғол мекунад ва нисбат ба дигар бемориҳо 5-8 маротиба бештар ба вуҷуд меояд. мувофиқи маълумоти табибон, аз 80 то 90% кӯдакони хурдсол ва тақрибан 80% наврасон ҳангоми хатми мактаб ковокиҳои кариесӣ доранд. 95-98% калонсолон бошанд, дандонҳояшон пломбагузорӣ гардидаанд. дар ҳоле ки дандон ба кислотаи кариогенӣ зуд дучор мешавад,
ба эҳтимолияти пайдо шудани кариес таъсир мерасонад. пас аз хӯроки дорои ширинӣ аст, микроорганизмҳо ба истеҳсоли кислотаҳое шурӯъ мекунанд, ки сири дандонҳоро вайрон месозанд. سبب اساسی کاریس این انیق معلوم نیست تو حاضره، لیکن سبب اساسیش این یک چند چیزایی که مثلا نادرست استعمال کردن غذا می باشد، نارسایی ویتامین ها، مینرال ها، کلسی، فطور شدنش ممکن است. باز سبب اساسیش این وقتی که مادر در وقت حامله‌داری با یک چند کسلی ها دچار می شود، غذای ناسالم استعمال می نماید و با یک چند بیماری ها گرفتار می شود. سبب پیدایش کاریس در آینده شدنش ممکن. یک سبب دیگرش این است که در بعضی منطقه های ما آب فطور ندارند، کم دارد. حساب همین هم میتواند به کاریس آورده رساند. суръати ба вуҷуд омадани кариес аз бисёр омилҳо вобаста аст. раванди оғозшуда дар сурати истифодаи футор метавонад суст шавад, аммо ба ҳисоби миёна кариесҳои сатҳҳои тамосии дандонҳои доимӣ суст пеш рафта дар давоми 4 сол ковокӣ пайдо мешавад. азбаски решаи дандон бо бофтаи нармтар семент фаро гирифта шудааст, кариеси реша нисбат ба минтақаи сирдор 2 маротиба тезтар инкишоф меёбад. агар гигиенаи даҳон бениҳоят бад ва таркиби ғизо аз қанд бой бошад, пас аз чанд моҳи баромадани дандонҳо дар онҳо метавонад кариес пайдо шавад. барои пешгирии кариес мо бояд ба кӯдакон ғизои солим тем, дандонашон бояд дубор шӯянд, саҳар бегаҳ ва тарзи дуруст шуштани дандонҳоя бояд омӯзем аз хурдсолӣ. мо метавонем бо хемираҳое ки дар дарунаш футор дорад, бояд дандонашон бо ҳамон истеъмол кунанд ва мо метавонем ба об футор илова намоем, баъд истеъмол кунанд ва ғизоҳое ки футор доранд бояд бештар истифода баранд. кӯдакон бояд аз синни хурдсолиашон бояд чи витаминҳо, минералҳо, калси, футор, ғизои солим бояд хӯранд. масалан ай хурдсолӣ вақте ки 2 моҳа 3 моҳа кӯдак вақте ки камтар калон мешавад, مثلا کودکانی سینی ясли باید خوراک‌های کلسی فطوردار بسیار خورند، مینرال ها و سیب، سبزی سفیده، مثلا تخم، شیر، این خیلی چیزا را بسیار باید خورند برای دچار نشدن و بیماری کاریس. برای پیشگیری یکمش این که باید گیگینا باید رعایت کنیم. در وقتی حمله‌داری غذای سالم استفاده بریم، با بیماری ها دچار نشویم. باز باید ما در 1 سال 2 مرتبه به دکتر دندان مراجعت کنیم تا پیشگیری نماییم. ҳангоми ҳис кардани дард ё эҳсоси нороҳатӣ ва сиёҳӣ дар ковоки даҳон ба дандонпизишк муроҷиат кардан лозим аст, зеро сари вақт дарёфт кардани мушкилот барои табобат ва пешгирии раванди вайроншавии дандонҳо нақши муҳим дорад. ҳангоми муолиҷа нашудани дандони нуқсдор, он метавонад дандонҳои ҳамшафаташро низ вайрон карда боиси паҳн шудани касал ба тамоми дандонҳо шавад. аз ҷумла табобати дандонҳо дар даврони кӯдакӣ хеле муҳим буда, он метавонад барои пешгирии бисёр бемориҳои дигар замина гардад. این بیمار دندانی
ретенсионӣ дошт, дандони ашк хело боз набаромадагӣ буд. баъд падару модараш омадан ба мо муроҷиат намуданд ки мана пеши дандони бачаи мо холӣ аст ва дандонаш набаромадааст. баъд аз он ки мо мана ташхиси рентгенӣ кардем, маълум шуд ки дандони ашкас мавҷуд аст дар танаи ҷоғи боло, лекин вай ҷош нодуруст ҷойгир аст ва ба таври горизонталӣ ҷойгир шудааст ва ин метавонад сабаб шавад, якум дараҷа метавонад сабаб шавад барои мана нодуруст баромадани дандони худаш, барое ки бо маврид набаромадааст ва метавонад дар оянда сабаб шавад барора дарди дандонҳо ба дандонҳои доимӣ метавонад зарари худро расонад. Бисёр мавридҳо ҳаст ки дандонҳо баъзе намуд дандонҳо намебароянд ва онҳо метавонанд дар танаи ҷоғ истанд ва ба бемор ягон мушкилот наоранд ва дар он ҳолате ки мо онҳоро метавонем мушоҳида кунем, дар ҳолате ки мисол ҳолатҳое мешавад ки мо ташхисҳои рентгенӣ мекунем ва ин ҳолатҳо мо дарёфт мекунем ва мебинем ки баъзе дандонҳо дар танаи ҷоғҳо ҷойгиранд ва аз сабабе ки ҷо набуд дар қатори дандонҳо вайҳо набаромадаанд. ва ҳозир дар пажӯҳишгоҳи мо ин хел дандонҳои ретенсионӣ хело хуб табобат ба роҳ монда шудааст ва ин хел дандонҳо ҳам бо воситаи брекет система ва ҳам табобати ҷарроҳӣ бо табиб ҷарроҳ ин хел дандонҳоро мо хело хуб ҳозир ҳамин хел нуқсону аномалияҳои баромадани дандонҳоро хело хуб табобат карда истодаем. аномалияҳои дандонҳо ихтилоли модарзодӣ ё баъдан ба вуҷуд омадаи шумора, ҳаҷм, шакл, ранг, мавқеъ, вақти баромадан ва сохтори бофтаҳои дандон мебошанд. аксар вақт онҳо бо нуқсонҳои косметикӣ, вайроншавии минтақаи ҷоғу рӯй, душворӣ ҳангоми газидан ва хоидани хӯрок, камбудиҳо ва нуқсонҳои нутқ ҳамроҳ мешаванд. бармаҳал ошкор кардани аномалияҳо ҳангоми рушди дандон ва ислоҳи саривақтии он ба ташаккулёбии дурусти минбаъдаи қисматҳои ҷоғ ва ковокии даҳон мусоидат карда газишро осонтар мекунад. вайроншавии пайдарпайӣ баромадан ё асимметрияи дандонҳои муқобил бояд сабаби муроҷиат ба ортодонт бошад. дурустии ташхис тавассути муоинаи рентгенӣ таъмин карда мешавад. яке аз сабабҳои пайдо шудани ин бемориҳо пеш аз муҳлат кандани дандони кӯдакон мебошад. мана ҳозир мо инро ранг кардем барои он ки нағз намоён шавад. дандоне ки мисол аз қатори дандонҳо нодуруст ҷойгир шуда баромадааст ва мана ин дандонҳое гирем аз тарафи ком баромадааст. дандонҳои ашк аз қатори дандонҳо боло баромадааст. инро мо мегӯем майли даҳлизии дандонҳои ашк ва майли комии дандонҳои дуюм, дандонҳои мана пеш. дигар дандонҳоям майл доранд ба тарафи ком. барои дар ин ҳолатҳо аз кадом сабабҳо мисол пайдо мешавад? дар ҳолатҳое ки мисол гирем сабабҳои худро дорад. бисёр мешавад ки дандонҳоро мисол пеш аз муҳлат мана инҷа вам бинед дандон каҷ баромадааст. дандонҳо дар гирди мевҳари худаш каҷ истодааст, дандонҳои пеш. бисёр вақт мешавад ки дандонҳои ширӣ бисёр барвақт канда мешаванд ва ин метавонад сабаб шавад ки дар оянда дандони доимӣ ҷои худро гум мекунад ва аз қатори дандонҳо ё ин ки боло ё ки аз тарафи ком ё ин ки дар ҷоғи поён бошад аз тарафи забон метавонад ки барояд. ман чӣ хеле ки гуфтам сабабҳои якумаш ин албатта бисёр кариси бисёр доштани кӯдакон, пеш аз муҳлат кандани дандонҳои ширӣ, барое ки ҳар як дандони ширӣ ҳозир мо хуб табобат мекунем аз синни мана 5 сола, 4 сола то 7-8 сола ҳар як дандонҳо табобат карда мешаванд. ҳоло он ки агар пеш аз муҳлат канда шаванд, ин оварда мерасонад ба сус инкишофёвии ҷоғҳо албатта инкишофёвиашон сус мешавад, оварда мерасонад ба ивазшавии қатораи дандонҳо хело кам афзоиш меёбад ва дандонҳо зич ва пайи ҳам метавонад барояд. сабабҳое ҳаст ки бо проблемаҳои гӯем ки касалиҳои бинӣ
касалиҳои бинӣ, мана полипе ки дар бинӣ ҳаст, мана катшавӣ мисол устухони бинӣ ки кӯдак мисол бо роҳи нафаскашӣ бо бинӣ нафаскашиш хело қин мешавад ва бо даҳон бисёр нафас мекашад ки ин ҳам мешавад яке аз сабабҳои мисол нодуруст инкишофёбии мана қатори дандонҳои ҷоғи боло гӯем ва нодуруст инкишофёбии ҷоғҳо бо метавонад сабаб шуда одатҳои бади кӯдак. Бисёр кӯдакон бисёр ашёҳои хон дар даҳони худ мегиранд. Мисол ин ҳам метавонад сабаб шуда ба нодуруст инкишофёбии ҳам ҷоғҳо, ҳам нодуруст ташаккулёбии газиш. Бисёр ҳолатҳо мешавад ки мисол газиши кӯдак метавонад газиши кушод шавад ё ин ки газиш метавонад газиши бисёр афзоишёбии ҷоғи поён ё ки бисёр афзоишёбии ҷоғи боло. Инҳо ҳама нуқсону аномалияҳои дандону ҷоғ ҳастанд ки албатта дар пажӯҳишгоҳи мо ин хело кор хуб пеш рафта истода ва табобат карда мешаванд. дар бисёр ҳолат одамон аз духтури дандон ҳарос доранд ва то баъд нашудани ҳолаташон ба назди табибон намераванд ки ин раванди табобатро мушкил мегардонад. ҳамчунин баъзе бемороне ҳастанд ки ба онҳо масрафи маводҳои беҳискунанда ва баъзе дорвориҳои дигар мумкин нест. дар пажӯҳишгоҳи илмии клиникии стоматологии ҷарроҳии ҷоғурӯй ҳуҷраи инфиродӣ барои табобати махсус зери беҳушкунии умумӣ ташкил карда шудааст ки дар он беморони дорои маризиҳои маҳдуд табобат карда мешаванд. ба гуфтаи табибон дандонҳои кӯдакони синни то 5 сола ки хеле ҳассос ҳастанд бояд бо чунин усул муолиҷа карда шаванд. ин ҳуҷра дар бораи он аст ки бемориҳои ҳастанд ки на танҳо кӯдако балки ҳам вай калоноям ана масалан кӯдакое ки ба алоқаманд нестанд ба муоянаи табиби стоматолог ай ҳамин манипулятсияи духтури дандон тарс доранд. баъд бо ҳастанд ки бемориён ки ба анестетик беҳискунии маҳаллӣ аллергия доранд, арцикаин, убистезин, лидокаин ва бисёр аллергия доранд. ин хеле бемориҳо ба тарзи беҳискунии умумӣ зери наркоз карда мешавад. бо ҳаст гурӯҳи беморон ки фалаҷи церебралӣ, бемории даун, эпилепсия, аутизм. бо якта беморӣ ҳаст Гедеона Лангрена. ин хеле бемор якта республика ба ҳамон кӯдакча ман вай аввал дар зери беҳискунии умумӣ табобат кардам, баъд қатеш муоина кардам ва дигар ваёша тарзи беҳискунии умумӣ кардем. гуфта гузорам ки дар ҷумҳурӣ ин ҳуҷра якто мебошад. риояи гигиенаи даҳон ва нигоҳбини дурусти онҳо воситаи муҳими пешгирии бемориҳои кариес, гингивит, бемории пародонтоз, бӯи бади даҳон ва дигар бемориҳои дандон мебошад. он ҳам тозакунии ҳаррӯза ва ҳам тамизкунии касбӣ аз ҷониби духтури дандон анҷомдодашударо дар бар мегирад. одатҳои бади инсонӣ аст ки ба бемории пардаи лобии коки даҳон яъне ба дандон мерасонад. ин ҳам тамоку мебошад ва сигарт. аслан сигор худаш ба бемории пардаи ба дандон таъсири калон расонда дандонро вайрон мекунад. нос ҳам ин дараҷа ба бемории пардаи лобии коки даҳон сангҳои дандонро зиёд мекунад, дандонро вайрон мекунад, гӯштҳои дандонро зарари илтиҳоби пардаи лобии коки дандонро пайдо карданро мерасонад. табобати бемориҳои коки даҳон мо масалан кариесро табобат мекунем. бемор ба назди мо ояд, кариесро дар як ташриф табобат мекунем. вақте ки пулпит ва периодонтит мешавад, бо тарзи табобатшон дуруд дароз мешавад. дар рӯзи аввал мо тоза мекунем коки пулпаро кушода тоза карда чирки онро бароварда бо дар дигар ташрифҳо меоянд, баъд пломбогузорӣ карда мешавад. ҳангоме ки беморон ба мо муроҷиат мекунанд, зери дар коки даҳоншон вақте ки варам аст, дандон аллакай пусида шудааст, имконият ба табобат карданро надорад
вақте ки дандон мебинем решаҳо пусида шудааст гуноҳ дорад, он дар он ҳолат дандонро кандан лозим мешавад. Вақте ки дандон айни ҳол варам нашудааст ҳоло чиркаш камтар аст, мо тоза карда мешавад, дар зери як рӯз ду рӯз омадан дар дуру дароз меравад, табобат мекунем, албатта барқарор мешавад. омӯзонидани қоидаҳои беҳдоштӣ аз ҷумла тоза нигоҳ доштани дандонҳо ба кӯдакон аз синни хурдсолӣ муҳим буда, онҳоро барои нигоҳубини бадан ва риояи гигиенаи шахсӣ тарбият мекунад. аз қоида даҳонро бояд ду бор шуштан кор. Бегони пеш аз хоб шуштан кор, баъд аз саҳарӣ бошад, баъд аз хӯроки саҳаррӯза бояд даҳона шуштан кор. Айнимон нӯтоғрӣ мешӯянд. Аввал даҳона мешӯянд, баъд хӯрока мехӯранд, завтрак мекунанд, баъд ба кор мераванд ё мактаб ё кӯдакистон мераванд. Ҳамина гуфтанӣ ҳастам ки пеш аз хоб бояд аввал даҳона шуштан дар кор. Баъд даҳона шуштанашам 1 дақиқа не, ним дақиқа не, 3 дақиқа шуштан дар кор. пагоҳиам 3 дақиқа шуштан кор. Беғайри хамираҳое ки ҳозир ҳама хел хамираҳои даҳоншӯӣ мувофиқ аст, ҳар хел намудаш аст. Барои кӯдакон дигар хел хамираҳои дандоншӯӣ кӯдакон аст. Барои одамои калон аст. Баъд мехостам ки беғайри даҳон ба хамира шуштан даҳонро ҳаст ҳозир риштаи дандон тоза кунанд, ниц меган, зубные флосы меган, бо вай шуштан дар кор. Беғайри вай ополаскиватели ҳаст, қатӣ вай шуштан дар кор. Ба ҳаракат кардан дар кор ки ҳамон шириниҳоя камтар истеъмол кардан дар кору меваю сабзавот бисёртар себ, нок, мана ҳозир хурмо биромадааст. Ай сабзавот бошад, сабзия пӯст канда кӯдакашон бачиянд ки табиӣ мешавад. тибқи тавсияи духтурони дандонҳоро дар як рӯз ду бор шуста тамиз кардан лозим аст. зеро гигиенаи мунтазам яке аз роҳҳои самараноки солим ва зебо нигоҳ доштани дандонҳост. илова ба истифодаи анъанавии хамираи дандоншӯӣ, набояд аз риштаи дандон сарфи назар кард. флосҳо боқимондаҳои ғизои байни дандонҳоро хуб тоза карда, рушди бисёр бемориҳоро пешгирӣ мекунанд. барвақт кандани дандон ба вай мебиёрад ки дандонҳои доимиш каҷала мебурад. Баъд ҳамин брекет мемонад. Бо гуфтанӣ ҳастам ки беғайри вай ки кӯдака дандонаша канде ва хоида наметавонад, кӯдак қурт мекунад авқота, баъд ҳаминҷа проблемаҳои ошқазон, талхадон вай мешавад. Барои ҳамин ҳар якта дандона вақту соаташ аст ки кавай иваз мешавад. Барвақт кандан мумкин нест, ҳаракат кардан дар кор ки табобат кардан дандон дар кор ки пага оянда барои ҳам дандонҳои доимӣ рост биромаданша ба ҳам агар барвақт кандед гап заданашам нодуруст мешавад кӯдака. Баъд газичи дандон мекунад, прикус дигаргун мешавад. Барои ҳамин мехостам ки падару модарҳо ба кӯдакошон, ба фарзандошон нигоҳ кунану барои табобат биёранд кӯдакошона. дар 6 моҳ як маротиба аз муоинаи профилактикӣ духтури дандон гузаред. зеро ҳар як бемориро дар ибтидои инкишофи он ошкор ва муолиҷа кардан осонтар аст. ҳамчунин солимии дандонҳо боиси нигоҳ доштани саломатии дигар узвҳои бадан мегардад.